برای جنبستی آزمان ما میخواهیم که روی صحنه بخوانیم هیئت حکمان را زیر راهبری رئیس حکمان امروزه محترم امیربек موسایف رئیس کمپوزیتوران جمهوری تاجیکستان را برای جنبستی آزمون امروزه در هیئت تمام آن حکمانی که با آنها یکجا بودند. مرحمت. دوستان گرامی، مهمانان عزیز، هواداران صنعت آوازخوانی حافظ خلقی تاجیکستان استاد دوستمراد علی، اولا من همه داوطلبانی که امروز در این آزمون پیرو بر مکتب دوستمراد علی اشتراک کردند از شهر و ناحیه ها خیر مقدم گفته و همه شما را از صمیم دل تبریک میگویم. هر یک آزمون دارد کمبودی، دارد بردباری. اگر ما در اینجا همین کمبودی نگوییم، در آینده ما هیچ وقت اصلاح کردن نمیتوانیم. یکم، وقتی که آزمون جمهوریوی شد، باید که آزمون جمهوریوی نظامنامه خودش که دارد که رئیس محترم ناحیه مقامات فیض‌آباد امضا ماندگیند، این موافقه با دستگاه اجرایی پرزیدنت، موافقه با وزارت فرهنگ جمهوری تاجیکستان و باید که آزمون به طور شاید و باید همه طرفه گذارد. اما در قطار بردباری ها امروز آزمون بعض کمبودی های جدی هم داشت که ما باید که برای داوطلبان یعنی نظررس عمیق در رو برو بگوییم که با پاگه نشود که در کدام اساس جای یکم، جای دوم، جای سوم و جاهای علاوگی داده شد. یکمش که انسامبل در بسیاری جا خراب. خراب به کدام معنی که انسامبل سازهای ملی وقتی که سرود ایجاد می شود، آن چیزی که استاد دوستمراد علی خواند در موسیقی تکته هست. همین تکته باید که زیادی نباشد. وقتی که سرخبار معمول است در موسیقی وستوپلینی میگن، وقتی که سرخبار اول موسیقی نواخته می شود، بعد وای یک تکته هست یا دو تکته هست. بعضی ها میگیرن 4 تکته، بعضی ها میگیرن 1.5 تکته. این خیلی در موسیقی این خیلی نیست. موسیقی زبان دارد، موسیقی قانون و قاعده دارد. دوم کمبودی جدی، من نمیستم که کی چی خیلی هست، لیکن سر و لباس بسیار بد. اینجا تلویزیونی شهنواز سب میکنه، اینجا تلویزیونی خودتان سب کرده است برای ارخیو. وقتی که آزمون شد، وقتی که آزمون جمهوریوی شد، باید که سر و لباس داوطلب یعنی سر و لباس کنکورسانت باید که بسیار زیبا باشد. صحنه مقدسات است، باید برای نوازنده است، مشاق مطرب، باید برای آوازخوان می، باید برای کمپوزیتور می، دریژور می، فرقی ندارد. لیکن همین چیز دویم سر و لباس بسیار بد بود. قسمت زیادی آوازخوان‌ها مشق کردگی نه با انسامبل، قسمت زیاد پیش و عقیب آوازها ناجور. خب چهارم، موسیقی از اول تا به آخر فقط صدا بلند صدا میدهد، آواز هم بلند، موسیقی هم بلند، انسامبل هم بلند، ضرب هم بلند. آخر در موسیقی در سرود نزاکت است، نفاست است. و در موسیقی قانون و قاعده خیلی است، پستو بلندی میگوید. چه که در زندگی هست پستو بلندی، در موسیقی هم پستی. یعنی که یک آواز پس پیانه، یک مرس پیانه هست، یک مرس فورته است، فورته است، یک نمیدونم یک جرأت کلان است، یک جرأت پس است. این چیزا دیده نشد. در قسمت زیادی سرودخوانی همین و موسیقی که استاد دوستمراد ایجاد کردگی است، خواندگی است، در چی توی و معرکه، چی در ثبت‌های کنسرتشون، چی در کنسرتشون زیادتی موسیقی رو نمی نواختن. همین انسامبلی که هست، حاضر من گویم که گلانوف اینجا هستن، ابوبکر گلانوف چه هستن؟ با اینجا برای ابوبکر گلانوف Инҷо бед ҳастанд, инҷо Ҳасан Шарипов ва чӣ хел мусиқиҳоро дуруст менавохтанд. Дар ҳамин замина гӯем ки мактаби бузурги Аҳмад Зоҳир ягон тактера, ягон сарахбор, ягон мусиқиро ҷаҳониён беҷо наменавозанд ва бояд ки мо мактаби Дӯстмурод Алия ба ҳамин дараҷа пешкаш кунем. Яке аз камбудиҳои дигар ки довталабон имрӯз бисёр аз 24 довталаб, 24 нафар бисёриҳо сурудро такрор карданд. Якчанд сурудҳоро намею ба болинам мисолида, бо якчанд суруд дигар такрор карданд. 4-5 нафар як сурудро мехонанд. Масалан, ин бисёр ба фикри ман ҷоиз нест. Яъне гӯем ки 7 нафар. Дар инҷо албатта нуқсонҳои техникӣ буданд. Нуқсонҳои техникӣ, таҷҳизоти техникӣ ҳам буданд ки баъзе созҳо ҷур нашуданд, баъзе баландгӯякҳо. Аз ҳамин хотир, лекин новобаста ба ҳамин камбудиҳо, новобаста ба ҳамин норасоиҳо, яъне ки дар қатори ҳамин 24 нафар бо довталабон буданд, бо нафарое ки омаданд, ҳама ба гӯем ки дипломҳои махсус 24 нафар ва ба мукофотҳои хеле пулии зиёд ноил гаштанд. Аз ин хотир ман аз самими дил ҳамаи иштирокчиёнро табрик мегӯям ва мегузарем акнун ба мукофотҳои пулӣ. Аз ҳамин хотир мо фикр кардем ки пагоҳам идома медиҳем ки аммо бо амри тақдир имрӯз мо ҷамъбаст набудем. Маълумот 18 нафар бидем. Хоб. Хоб, Гулмуродов Бекмурод, марҳамат. Гулмуродов Бекмурод. Дипломи махсус ва мукофоти пулӣ. Мирзомуддинов Тоҷиддин. Марҳамат, ҷуръатона, тез тез мезанад. Муборак шавад. Қодиров Эмомалӣ. Қодиров Эмомалӣ, марҳамат. Ноҳияи Ваҳдат. Ашуров Файзалӣ. Тоҷзода Сафаралӣ. Азимова Осима, марҳамат. Бисёр овози хуб, яъне дар мактаби санъат мехондям, ояндаи бисёр хуб доранд. Марҳамат. Бале. Сулаймонов Абдуҷаббор. Шарипов Ҳасан, марҳамат. Яке аз давомдиҳандаҳои мактаби Дӯстмурод Алӣ ҳамроҳ буданд. Сиёвуш. Хеле довталаби ҷавон, ояндаи хуб дорад. Азизов Маҳмадсаид, диплом, мукофоти пулӣ. Юсупов Саидмурод. Юсупов Саидмурод, офарин, офарин, бед. Мирзоев Хуршед. Мирзоев Қурбонали. Самадов Раҷабалӣ. Одинаев Қурбоналӣ. Одинаев Қурбоналӣ. Пирхон Файзуллоев. Ба ифтихорашон як қарсак. Ҳамин як мӯйлаб монанд, мӯйлаби ҳиндугӣ монанд, мегӯяд ки дусмуроди Али аст. Искандаров Абдулҳақ. Ташаккур, муборак шуд. Юсуфҷон Ҳакимов. Хоб, дӯстони азиз, акнун мегузарем ба ҷои сеюм, киҳо сазовор шуданд. Аз ин хотир бехонем. Хоб, Шаъбон Разоқов бисёр хуб баромад карданд. Тоза, ҷур. Маълим, як дақиқа. Назаров Сайфулло, сазовори ҷои сеюм. Назаров Сайфулло. Муборак шавад. Муборак шавад. Сазовори диплом ва дараҷаи сеюм ба Маҳкам Мусоев Ҷалолиддини Балхӣ. Маҳкам Мусоев. Қани. Маҳкам Мусоев. Акнун дӯстони азиз мегузарем бо супоридани диплом ва сазовори ҷои дуюм Наврӯзи Дӯстмурод. Сазовори ҷои дуюм ва диплом ба Мустафои Қосим. Ноҳияи Рӯдакӣ. Шумо бисёр хуб баромад кардед, бисёр овози тоза, хуб, ҷур, ҳама нағз. Акнун дӯстони азиз мегузарем. Ҳоло ман бо камоли эҳтиром супоридани ҳамин ҷоиза, диплом, мукофоти пулӣ ва сухани гӯям ки ҷамъбастии имрӯзаро ба раиси ноҳия медиҳам, аз он хотир ки ҳамаи ҳамин ташкилӣ, ҳамаи ҳамин бурдборӣ, ҳамаи ҳамин бурду бохт, яъне ки ҳамин раиси муҳтарам ташкил карданд. Як ҷо шумо ба ташаккур даъват аллоҳ. Хоб, сазовори ҷои якум анамун аз рӯи баромади якум ба мактаби санъати ба номи Дӯстмурод Алиев фоида мешавад. Марҳамат. Агар ҳамун мактаб чанд нафаре бошад, бирояд. Ҳамаш бирояд, ҳамаш. Хуб, сокинони ноҳияи зебоманзари Файзобод аст, ки дилбохтагони санъати воло, пайравону ҳаводорон ва мухлисони овозхони зиндаёд ҳофизи халқии Тоҷикистон Дӯстмурод Алиев дар ноҳияи Файзобод қарор доранд ва дар баргузории чунин дӯстмуродхонӣ таҳти унвони пайрав ширкат варзида, хотири сокинон ва рӯҳи шодравон Дӯстмурод Алиро шод гардониданд. Боиси ифтихорем. Мақсад аз баргузории озмуни мазкур ин арҷгузорӣ ба рӯҳи сарояндаи зиндаёд Дӯстмурод Алиев, тарғибу ташвиқи санъати асилу воло, дарёфти чеҳраҳои нави санъат ва тарбияи сокинон, хусусан ҷавонон дар рӯҳи ватандӯстию ватанпарварӣ, завқи баланду зебоипарастӣ ва санъатдӯстӣ буд. Натиҷаҳои озмун моро ба хулоса овард, ки дар ҳақиқат санъати асил ҳеҷ гоҳ бетаваҷҷӯҳ намемонад. Санъаткори асилу соҳибистеъдод ҳамеша дар дилу дидаи мардум ҷойгузин мегардад. Баргузории озмуни пайрав нишон дод, ки истеъдодҳои ҷавону наврас, ҳаводорони санъати Алиев дар саросари ҷумҳурии азизамон пайравону мухлисони зиёд дорад ва ёду хотираи ӯ дар ҳар гӯшаи ватани азизамон гиромист. Натиҷаҳои озмун далели равшани он аст, ки эҷодкори асил, ҳунарманди соҳибистеъдод, инсони ватандӯсту меҳнатқарин, ҷавонмарди ҳақиқӣ марг надорад. Ному ёд ва осору пайкори ӯ ҳамеша ҷовидон хоҳад буд. Ҳақ ба ҷониби Шайх Саиди бузургвор аст, ки мегӯяд: зиндаву ҷовид монд ҳар ки накунон зист, Қаз ақибаш зикри хаз зинда кунад номро. Меҳмонони азизу гиромиқадр, бори дигар ҳамаи шуморо аз номи мақомоти иҷроияи ҳукумати давлатии ноҳияи Файзобод, шахсан аз номи худам хушомадед гуфта, барои таваҷҷӯҳу дастгириятон миннатдории самимӣ изҳор менамоям ва бароятон саломатӣ, бахту иқболи баланд ва барору комёбиҳо таманно менамоям. Ба ғолибони иштирокчиёни озмун барои иштироки фаъолона ва саҳми боризашон дар баргузории озмун як ҷаҳон сипосу миннатдорӣ изҳор намуда, барояшон муваффақиятҳои беназири эҷодӣ ва барору сарбаландиҳо орзу мекунам. Саломату сарбаланд бошед, дӯстони азиз. Раҳмат калом ба шумоён. Дӯстони гиромӣ, як дақиқа аз рӯи вай ҳамаш хуб гузашт. Ҳамин процедуру протокол бояд бигӯем, ки ҷои сеюм мукофоти пулӣ 1500 сомония дар бар мегирад маблағ барои ҳар як нафар. Ҷои дуюм 2000 сомонӣ барои 2 нафар ва ҷои якум 5000 сомонӣ маблаға дар бар мегирад. Ташаккури зиёд, раис. Саломат. Албатта, ин оғози кори мо буд, чунки вақте ки дар иди сада яке аз кормандони ҳамин қасри фарҳанг баромад карда як суруди шодравон Дӯстмурод Алиро хондам, ман рости гап ба чунин эҳсосоти сахт гирифтор шудаму ба хулосае омадам, ки мо бояд як озмуни дар сатҳи баланди ҷумҳурӣ гузаронем. Барои ҳамин иқдоме ки мо гирифтем, сабабашам кормандони ҳамин қасри фарҳанги ноҳияи Файзобод аст, ки ҳамино сабаб шудану мо ба ҳамин хулоса омадем, ки бояд ҳамин чунин як озмуни сатҳи баланд гузаронем. Барои чӣ нагузорем? Ҳоло он ки тамоми истеъдодҳо, тамоми ҳунармандон дар мо ҳаст, шароит дорем, имконият дорем, кормандони хубу сатҳи баланди фарҳангӣ дорем. Барои ман боварӣ комил дорам, ки ин оғози кори мо дар сатҳи як дастгирии соҳаи фарҳанг буд. Оянда мо боварӣ комил дорем, ки аз ин дам хубтару баландтару беҳтар чунин озмунҳоро мегузаронем ва шаҳрвандон, ҳунармандони гӯшаву канори ҷумҳурӣ фаъолона иштирок мекунанд. Аз баргузории имрӯза ман хулоса бардоштам, ки дар ҳақиқат халқи фарҳангдӯсти Файзобод хубтару беҳтар аст. Ман хулоса омадам, ки хайр, шумо ҳам шоҳиди зинда будед, шоҳиди зинда будед. Сарояндагони Файзобод хуб сароиданд. Ман санъатдӯстдорам набошам, ки ба ман ҳам хеле таъсири хуб кард, ки ман ба чунин хулоса омадам, ки аз ҳамин минбари баланд ба ҳамаи онҳое, ки аз тамоми гӯшаву канори мамлакат омада дар ин рӯз дар ин озмуни сатҳи баланд бо мо якҷоя шуданд, ҳамин ёдбуди ҳофизи халқии Ҷумҳурии Тоҷикистон шодравон Дӯстмурод Алиро бо мо якҷоя ҷашн гирифтанд, ман аз ҳамаи онҳо миннатдорам. Ба ҳамаи онҳо сарбаландӣ, хонаободӣ, барори комёбиҳо орзу мекунам ва боварӣ комил дорам, ки чунин ҷашнвораҳоро мо беҳтару хубтар бо иштироки тамоми пайравон, фарҳангдӯстдори ноҳия ва ҷумҳурӣ бо минбаъд мегузаронем. Ҳамон рӯзе ки ҷони ман зи Файзобод мерафтӣ, тамоман додам ту ҷони ман бар бод мерафтӣ. Ҳамон рӯзе ки ҷони ман зи Файзобод мерафтӣ. Бимирам дар ҳамон зулфу чашми сурмамасти ту. Ки ман дар чашми ту чу сурмаҳо беоб мерафтӣ. Ман инҷо чун сари